одаме аз гуноҳон тавба карду баъд аз чанд муддат боз ҳамон гуноҳ даст зад, чӣ кор кунад? тавба агар ҳамон вақт тавба мешавад ки шартҳош ба ҷо биёяд. се шарт дорад. Агар гуноҳ байни бандаю байни Аллоҳ таоло бошад, се шарт дорад. якумаш пушаймонӣ, дуюмаш аз ҳамон гуноҳ боз истодан. гуноҳро карда равон тавба нами, гуноҳро бас мекунед ва азм мекунед. Азм яъне қасд, яъне нияти сахт мекунед ки дубора ба ин гуноҳ бар намегардед. Ҳамин се шарт агар дар шумо ёфт шавад, яъне 100% ният кардед ки гашта ҳамин гуноҳро намекунед, пушаймон шудед, бас кардед, Аллоҳ таоло тавбаи шуморо қабул мекунад. тавба монанди дуо нест ки Аллоҳ таоло ё иҷобат мекунад ё бар мисли дуотон зарара дур мекунад. дар ду ҳолат фоида ҳаст. ҳамин қадар зарар дар тақдиретон буд, Аллоҳ таоло ба сабаби дуотон ҳамоно дур мекунад. ё ин ки чизи пурсидагитонро метиҳад. сеюмаш ана ҳамин дуое ки кардед захира мекунад, рӯзи қиёмат Аллоҳ таоло мукофот метиҳад. банда мегӯяд ки Аллоҳ ин барои чӣ ҳаст? баъд Аллоҳ таоло мегӯяд ки ин дуоҳое ки қабул нашуд, мегӯяд ки кош тамоми дуоҳом қабул намешуд. аммо тавба ин хел не. тавбае ки шартҳоша ба ҷо овардед, гуноҳ бахшида мешавад. аммо агар гуноҳ байни шумою байни Аллоҳ таоло нею байни халқ бошад, обрӯи як каса резондед, моли як каса масалан гирифтед ноҳақ, як каса ноҳақ зулм кардед, ин се шартам ба иҷро мекунеду аз вай ҳалолӣ мепурсед. яъне молаша гирифта бошед бармегардонед, агар зулм карда бошед мақсад узр мепурсед, аз вай ҳалол мешед. сипас яъне ки ин се шартро иҷро мекунед, дар ин ҳолат тавбатон қабул мешавад. баъди тавба ки ҳама шартҳошро иҷро кардиду масалан баъди гузаштани чанд вақт бо ҳамон гуноҳа кардед, албатта шумо на фақат тавба, бояд баъзе корҳоро ҳам иҷро кунед. як одам чӣ хеле ки дар ҳадис омадааст, 99 нафарро ба қатл мерасонад. баъд аз олимтарин марди рӯи дунё мепурсанд ки як обита нишон медиҳанд. омада мепурсад ки Аллоҳ гуноҳи одаме ки 99 каса куштааст мебахшад? Мегӯяд намебахшад. баъд ӯро мекушад, 100 нафар мешад. баъд як олима мепурсанд, одамҳо олима нишон медиҳанд, омада мепурсад, мегӯянд бале Аллоҳ гуноҳата мебахшад, лекин ту ин шаҳрро тарк кун, мегӯяд ту ин шаҳрро тарк кун, ба дигар кишвар рав, барои он ки ин мардуми дар ин ҷо ту ба гуноҳ одат кардагӣ ҳастӣ. ёру дӯстҳота мебинӣ, ҷоҳое мебинӣ, туро ба гуноҳ боз даъват мекунанд. бинобар ин баъзе шартҳое ки ҳамон гуноҳа барои накардан бояд аз вай амалҳо даст кашед, дур шавед.